Так, бо чӣ гуфтанӣ будам? Бо маслиҳат аз Сабрина. бисёриҳо бигем оилашона мебиёранд, фарзандҳошона меёранд, ё ки нафарҳое ҳастанд ки якум бор мебиёянд, забони русиро намедонанд. Имрӯз мехоҳам камтар гап занам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо моҳи август ва сентябр. Ай Россия рафтанда ба печати қалбакӣ ягон камбудӣ намешавад, вале ай Тоҷикистон омадан. Ҳастанд одамое ки метарсанд. Чӣ метарсанд намедонам. вақти регистратсия варақа додан ки шумода иҷозат нест барои парвоз, ки ҳатто баъзеҳош якум бор билет гирифтагӣ буданд, якум бор омаданда. Салом дӯстони азиз, чили шумо созен назен, бо маем Сабрина, бо фаратон нафаратон, инам бо маем навори навда. Чили шумо нависанда буден комментарияда, бо афсона накл мекунам. Имрӯз мехоҳам камтар гап занам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо моҳи август ва сентябр шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон. Неки сразу мегум ки агар шумо билет заказ карданӣ бошед, рӯзҳои наздикда камтар билетҳо қиматанд. Барои ми 30,000 ёки 35,000 барои ми лучше шумо агар планируете ягон ҷо рафтан, лучше шумо заранее заказ кунед. Вот. Ина мехел. Моҳи август Москва Душанбе аз 18,000 то 29,000 рублей. Душанбе Москва аз 25,500 то 35,000 рублей. Моҳи сентябр Москва Душанбе аз 19,000 то 21,000. Душанбе Москва аз 19 то 24,000 рублей. Моҳи август Москва Кулоб аз 16 то 22,000 рублей. Кулоб Москва аз 23 то 34,000 рублей. Моҳи сентябр Москва Кулоб аз 17,000 то 20,000. Кулоб Москва аз 19,500 то 25,000 рублей. Моҳи август Москва Худжанд аз 19,000 то 24,000 рублей. Худжанд Москва аз 25,500 то 30,000 рублей. Моҳи сентябр Москва Худжанд аз 20,000 то 22,000 рублей. Худжанд Москва аз 21 то 23,000 рублей. Моҳи август Москва Бухтар аз 18 то 25,000 рублей. Бухтар Москва аз 24,000 то 28,000 рублей. Моҳи сентябр боша Москва Бухтар аз 18 то 19,500. Бухтар Москва аз 27,000 то 29,000 рублей. Ина мехел дӯстони азиз, агар шаҳри шуморо нагуфта бошам, марҳамат дар рақамҳои болои экран занг занед, акай Абдулло шумода мефаҳмонам ҳамаро. Вот, агар ягон савол дошта бошед, бо акай Абдуллода занг занед. Акай Абдулло короче ҳамаро мефаҳмона шумода подробно. Ина мехел дӯстони азиз. Так, бо чӣ гуфтанӣ будам? Бо маслиҳат аз Сабрина. Вот лично ман фикр мекунам ки агар шумо каки шумо аэропорта рафтен, там контроль проходите, шумо опрятно выглядит кунед, уверенно выглядит кунед, уверенно гап занед. Шумо ведь ягон гуноҳ надоред. Барои ми уверенно гап занед, уверенно худоно чувствовать кунед, свободно, спокойно. Барои ки ҳастанд одамое ки худшона неуверенно чувствовать мекунанд. Как будто ҳамаи гуноҳи аэропорта ба худшона гирифтанд, да? Вот лично ман фикр мекунам ки агар шумо уверенно бошед, шуморо бисёр пурсипос намекунанд. Вот даже мо худмон кайки катиочам Тоҷикистон рафта будем, вот смотрим, ҳастанд одамое ки спокойно мераванд, а ҳастанд одамое ки бисёр пурсипосшон мекунанд. Баъд так присмотрелись, просто ҳастанд одамое ки спокойно гап мезананд, вообще бе ягон гуноҳ, бе ҳичи. А ҳастанд одамое ки метарсанд. Чӣ метарсанд намедонам. Ина мехел дӯстони азиз, хай маслиҳат айма, да, лично ман фикр мекунам хали. Мне кажется, это действительно хали ҳамаи навораи моро тамошо кунед, лайк бимонед, комментарий нағз бинависед, ами каналда обязательно шумо обуна шавед. Ина мехел, хайр дӯстони азиз, бо мо бошед. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, боваримон доред
миннатдорум ай ҳаматон хубе иншааллоҳ. Дар аввал бигем Сабрина нарх навои билети ҳавопаймо шумо дар расонд. Умедворем ки хабардор шидаген ва худам мехостам барои нафарҳои ай Тоҷикистон меомадагӣ ба шумо маълумот расонам. Ай ҷиҳати хубаш дар чандин видеоҳо бигем ай ҷиҳати бадаш гуфта будем ва дар ин видео ай ҷиҳати хубшам фаҳмонем ки шумо ҳарду ҳолата дида баъдан хулоса барорем. Фикр мекунам беҳтарин мешавад. Як бор дигар рекламае мемонем. Нафарҳои да билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад. Номерҳои мондагӣ да муроҷиат карда ва ба дили пир харидорӣ карда метавонед. Шояд шавад ҳолатҳое ки дар номерҳо телефон кунен бардошта натонанд, вале дар WhatsApp нависен, иншааллоҳ ҳаракат мекунанд бародарон ҷавоб гардонанд. Ҳамчунин нафарҳое да ки билети донишҷӯӣ дар кор мешавад дар WhatsApp нависен, маълумоти пурра шарҳоӣ мекунанд. Ба ҳар ҳол номерҳоро сахранед кунед. Як савол мепурсед ё ки ягон вақт дар кор мешавад, беҳтарин ай. ва сар мекунем мавзӯра. Аввалан дар комментариям бигем, телефонам мекунанд ки бародар Абдуллоҳ дар аэропорт забони русиро надонем мегардонам. Дар ҳақиқат ҳам бигем ихе ҳолатҳо буд. Дар вунук ва зиёдтар ки забони русиро надонистанд гардонданд. Вале ҳаррӯза ай Тоҷикистон рейс меояд. Бисёриҳо бигем оилашона мебиёранд, фарзандҳошона меоранд ё ки нафарҳое ҳастанд ки якум бор мебиёянд забони русиро намедонанд. Гузаштаест ян. Вале ба ҳар ҳол саволи зиёд наметиҳам. Дар ки ҷо зиндагӣ мекунед, ки ҷо да кор мекунед, телефонҳоро тафтиш мекунанд, ҳамин чизҳоро пешакӣ аз ёд кунед ва баъдан билет бигирен биёен. Фикр мекунам беҳтарин ай. Ва дигар савол. Бародар печати қалбакӣ дорем. Чӣ гуна ай вазъияти ай Тоҷикистон меомадагӣ? Ай Россия рафтанда ба печати қалбакӣ ягон камбудӣ намешавад. Вале ай Тоҷикистон омадам. Мо дар аэропортҳоем бигем нафарҳои меомадагиро пурсон мешем ки бародар чӣ гуна ҳолат қати баромаден. Буд нафаре ки гуфтанд мо печати қалбакӣ доштем, ина бе ягон камбудӣ гузаштем. Вале ба ҳар ҳол тавсия наметем. Ҷа ҳастанд бародарҳое ки бигем зиёданд ки хичон граница намераванд, паспортҳошонро рӯй мекунанд ки печатҳои қалбакӣ мекунанд. Ба ҳар ҳол ба Тоҷикистон гирафтен, загранпаспорти нав кунен ва баъдан биёен. Беҳтарин ай. Барои чӣ? Барое ки буд ҳолатеам ки ай ҳамин сабабам гардонданд. Умедворем ки дар ин масъала фаҳмондагем ва масъалаи дигар. Вунукҳоро тавсия наметиҳем, барое ки ягон дигаргунӣ шидагӣ нестай. Назар ба Домодедово ва Жуковскиро бигем зиёдтар манъ мекунанд нафарҳои мегардондагӣ зиёдтарай ва Домодедово ва Жуковский худмонам ҳатто ай Тоҷикистон меомадагиҳода билет гирифтестем ки шукри Аллоҳ ягон камбудӣ нашидестай, гузаштестян. Вале ихел не ки бе ягон камбудӣ намебароянд. Манъ мекунанд, пурспос мекунанд, телефонҳоро тафтиш мекунанд. Ягон камбудӣ надошта бошем, иншааллоҳ иҷозат метиҳам барои ба Россия даромадан. Вале як-ду нафар да бигем худам ай Ташкент ба Россия билет гирифта будам. Ай Ташкент парвоз кардан намондам. Вақти регистратсия варақа доданд ки шумода иҷозат нест барои парвоз, ки ҳатто баъзеҳош якум бор билет гирифтагӣ буданд, якум бор омаданда. Билетҳошон 100% возвурат шида, вале ба ҳар ҳол саргардон шидам. Бигем ҳамаи ёро бар назар бигирен. Ҳамин гуна вазъиятай мардуми мебаромадагирам дар аэропортҳо ҳастанд, омадестиянд. Ва мақсади мо чи ай? Мақсади мо шуморо ай вазъият хабаррасон кардан. Бо ҳаракат мекунем дар видеоҳои оянда ай нафарҳои меомадагӣ пурсон шавем ки хичон бигӯянд чӣ гуна баромадан. Мо намегем ки биёен, намегем ки наёен. Вазъията хабаррасон кардан ай. Ҳамин қадар маълумот. Миннатдорум ай ҳаматон. Раҳмат барои дастгирӣ бошед.